салом тамошобинони гиромӣ, ба озмоишгоҳи мо хуш омадед. бале, мо дар озмоишгоҳи барномаи таҷриба қарор дорем ва имрӯз ман беназир ба мисли ҳамешагӣ омодаам, ки ба шумо як озмоиши бисёр ҳам шавқовар нишон бидиҳам. тамошобинони азиз, таҷрибае ки имрӯз ман ба шумо нишон медиҳам хеле сода мебошад ва маводе ки дар ин озмоиш мо истифода мебарем хеле дастрас аст. барои ҳамин шумо ин таҷрибаро иҷро кунед, зеро иҷро кардани таҷрибаҳо шавқу ҳаваси шуморо ба аҳамият додан ба табиате ки моро иҳота кардааст бештар мекунад. дар ҳақиқат табиат моро иҳота кардааст ва донистани қонунҳои табиат ва ҳар гуна ҳодисаҳои табиат хеле муҳим мебошад ва ҳамааш аз фанни физика ва химия шурӯъ мешавад. барои ҳамин маҳз барномаи таҷриба барои шумо пешниҳод мешавад, то ки шумо анҷом додани таҷрибаҳоро омӯзед. барои ҳамин барномаи таҷриба ба шумо пешниҳод мешавад, то ки шумо анҷом додани таҷрибаҳоро омӯзед ва ба табиат наздиктар шавед. тамошобинони азиз, биёед акнун бисёр мунтазир намешавем ва ман шуморо бо маводе ки дар озмоиши имрӯза мо истифода мебарем шинос месозам. дар ин таҷриба ба мо лозим аст об, зарфҳои пластикӣ, шам, гугирд ва табақча барои эҳтиёт. бачаҳои азиз, зуд маводи лозимаро дар назратон омода созед ва биёед ба иҷрои таҷриба шурӯъ кунем. дар аввал мо табақчаро ба рӯи миз мегузорем ва як зарфи пластикиро низ ба болояш мегузорем. акнун мо аз гугирд ва шам истифода мебарем. бачаҳои азиз, вақте ки шумо оташро истифода мебаред, ҳатман эҳтиёткор бошед ва ё аз калонсолон хоҳиш кунед, ки ба шумо кӯмак кунанд. ва оташро ба зарфи пластикӣ наздик мекунем. мебинем, ки зарфи пластикӣ об мешавад ва месӯзад. бубинед бачаҳои азиз, аз зарфи пластикии мо фақат ана ҳамин боқӣ мондааст. вале мо ба зарфи пластикии якум ҳеҷ чиз нарехтем, на об ва на ягон чизи дигар. акнун биёед зарфи дигарро мегирем ва ба он об мерезем ва мебинем, ки он ана ҳамин тавр боз месӯзад ё не. зарфи дигарро мегирем, ба он об мерезем. ана ҳамин қадараш кофист. ана бачаҳои азиз, бори дигар ёдовар мешавам, ки дар аввал мо ба зарфи пластикӣ ҳеҷ чиз нарехта будем ва зарфи пластикӣ бемушкилӣ об шуд. акнун биёед боз ҳамин корро бо зарфе, ки дар дохилаш об дорад, иҷро мекунем ва мебинем, ки чӣ ҳодиса рух медиҳад. эҳтиёткор бошед. акнун боз оташро ба зарфи пластикӣ наздик мекунем. бо диққат бошед.
ва тамошобинони азиз бубинед, то ҷое ки зарфи пластикӣ об надошт сӯхт ва аз самте ки об сар мешавад ва то поён ки зарфи пластикӣ об дорад, зарф насӯхт, яъне оташ натавонист зарфи моро сӯзонад. Дар аввал шумо дидед ки вақте ки мо ба зарф об нарехтем, тамоми зарфи пластикӣ сӯхта об шуд. Аммо дар ин ҷо мо мушоҳида мекунем ки об тавонист коре кунад ки оташ ба зарфи пластикӣ зараре нарасонад. Яъне агар мо ба зарфи пластикӣ то охир об нарезем, ана ҳамон ҷое ки об надорад месӯзад ва ҷое ки об дорад намесӯзад ва бубинед ана ҳамин хел об то охир мемонад. Яъне тавре ки гуфтам, ҷое ки об надорад ба пуррагӣ месӯзад ва ана ҳамин хел мо як зарфи хурдакаки нав кардем. тамошобинони азиз, ман боварӣ дорам ки ин таҷриба ба шумо писанд омад ва шумо зуд мехоҳед сабаби ин таҷрибаро бифаҳмед. пас сабаби ин таҷрибаро ҳамроҳ мешунавем. бо диққат бошед. вақте ки мо зарфи холиро месӯзонем, зарфи пластикӣ бе ягон мушкилӣ то охир месӯзад, зеро ҳеҷ чизе нест ки ба сӯзиши ӯ монеа шавад. аммо вақте ки мо ба зарф об мерезем, ҷое ки об надорад месӯзад ва он ҷое ки об дорад сӯзиш қатъ мешавад, зеро об қобилияти сӯзиш надорад ва он ба сӯхтани зарфи пластикӣ монеъ шуда намегузорад ки оташ ҳамаи зарфро сӯзонад. ана бачаҳои азиз, сабаби ин озмоишро низ фаҳмидем. ман умедворам ки ин озмоиши хеле ҷолибро ҳамаи шумо иҷро мекунед, зеро ин озмоиш бо маводи хеле дастрас иҷро мешавад ва он хеле осону ҷолиб мебошад. тамошобинони азиз, ин ҷо ман бо шумо хайру хуш мекунам ва агар шумо ягон таҷрибае медонед ва мехоҳед онро ба ман ва ба бинандагон нишон бидиҳед, пас ба кӯчаи Шаҳрёр 31, телевизиони Баҳористон, барномаи таҷриба муроҷиат кунед то барномаҳои оянда бо озмоишҳои ҷолиб ва шавқовар. хуш бошед.